ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, ҳозир анами шарфое ки духтарако пурсида буданд, хоҳиш карданд ки видео кунен. марҳамат, новинкаҳо нархошон 150 сомонай. ина шарфай поянакашам хе парпарак. И рангое ҳастанд ки бештар харидорӣ мешаванд. барои ҳавай ҳам ами рангора овардагӣ ҳастем. марҳамат, даставка фақат интернет кати кор мекунем. касе да даставка дар кор нависен, даставка дорем. хулас 150 сомон донадаяй. оптумда бо арзонтарак мешава. мана анаи намуд материалошон гирбишинай. дидед 5 ранг ҳозир бо дигар хелош ҳастай. вошамаш мода нишон метиём. марҳамат, инаи риядам ҳамаш новинкаяй. ино чанда новинко? 110 сомон апаҷон. донада. тамошобинони азиз, дар ин ҷо ман мехоҳам шуморо бо як хоҳарак шинос кунам ки анами хел куртои беҳад фасони туркӣ мефурӯшанд. дар тоҷикистон ҳастанд. ҳама ҷо даставка доранд. марҳамат, рақамашон дар рӯи экран ҳастай. ватсапда нависен, шумода бо сурат мепартоянд. сураташон беҳад бисёрай. моделҳои ҳами куртое ки ҳозир дар дастшон ҳаст беҳад бисёрай. аз сабабе ки мисол реклама бояд ами 1 минут 1.5 минут бошад, ман ҳамаша натонистам монда шумода. анами хел камакакишама шумода нишон метиму. касе да ки маъқул боша хичонда нависен, хуш рӯ шумода мефаҳмона ҳамаша. ҳам даставка, ҳам нархо, ҳами қадар гуфта метавонам тона ки нархо аз 350 сомон. анами куртои бренди ламираш аз 350 сомон сар меша. материалшон паплинаи иёра. бренди ламираш чӣ хеле медонед? и бренди якумсорти турецкия ки куртои беҳад фасон медӯза ки сифатошон дам гап нест. фасоношам аҷоиб хушрӯвай. марҳамат, анами намуд паплинои и сезона и тобистона бировардиян. сезони 2023. марҳамат, метавонед ки интихоб кунен. анами хел паплинои фасонака. аҳамиятият ягонташ танг нест. ай миёнашон мисол резинкаву ҳеч надора. анам хел фасонои хушрӯ барои занҳоя. 110 сомони и шарфошам аҷоиб хушрӯ. то ҳамҷара? аҳа, анаи болош ваяна шолкан. и тарафуш гирбишин дубайский лас 110 сомон. ана ин чи коричневый сар 150 сомон. инош 150 сомон. хулоса инош 110 сомон, инош 150 сомон. мана бинен, инам дубайский лас. тоза бори дубая. расветкои беҳад хушрӯ духтарако. и рангое ҳастанд ки бисёртар мехаранд. анамун ранго. марҳамат, тамошо кунед. ҳамаш рангои хадавой. ана ё чандан? ана 120 сомон комбахти. аз ик ман комбахташ мода нишон додагӣ будам. шабнами сурайё 550 сомон буд комбахташ. ина нигоҳ кунед. ҳамино ҳамаш чанд сом гуфтен? 120 сомон комбахташай. ана исын чи? ана инам дош 140 сомон. дубайский шифон комбахта иҷаш. инош чи ки ҷон? 140 сомон. ана инош арганзаян ба қариби рангои навш мебиёя. 140 сомон. ана бо чӣ нишонитием? ино чандан? 65 сомон донадая. духтарако, ана марҳамат, ана ино 65 сомони. ино ламиража я гирдош. барашка ламираж ба инош гирбишин. шарфои калони хушрӯванд. айнаи блесдоро чандан? 100 сомон. иам шарфая? дубайский шарф. айнаи пахтагиҳо чи? 65 сомон шарфо. о чӣ новинка ҳаст? ана вай боло дубайскиҳо чандан? румол ана вайо? румол? анаи румолои калон ҳаст. 80 сомон донада. дубайский? дубайский набудай духтарако. вале сангошам хушрӯан аз наздик. блеск метиёна? дубайскиётон чанд сомон? аз дубайскиёшонам нишон метием. духтарако, ана ин 150 сомон. се расветка дора кашол аста? не, надорам қаймоқӣ. се ранг дора 150 сомон. тоза дубай. и румолои калон барои ҳоҷиё.
ҳоҷияҳо буда. Ана иноам борои навинка. Марҳамат, ино чиян? Шарфан? Ина дубайские алфаҷон. Не, дубайский шарф? Шарфа. Нархош чанди мумкина як пеш аз наздик? 100 сомонӣ нархош донада? Аҳа, мумкин я бор ай наздик як тиша махдам бинам. Бо хушрӯтар нишон тиём. На. Материалаш чайра? Лазер. Лазер будай материалаш инаҳа арганза мегуфтем айра? Мана шарфакои амхе сангои тоза хамелёндор. Инаи тигротон чандай? Ира чанд гуфтед? 100? 100 сомон. Ина чанд ранги чанд гулдора? Апаҷон ҳамаш як нархе. Чанди? Анам ино ҳамаш распродажа шидаи духтарако 100 сомонӣ. Барои ки баъзеҳо ино қимат будан ку чанд навор пеш. Значит ҳозир распродажа шидаи 100 сомон. Уна вай ғавсаем ҳамин нархан? Не, ғавса апаҷон 130 сомон. Вайо 130 сомон. Вай баното? Баното 130 сомон. Ина духтаракои хушрӯ. Рости аз наздик анам ино беҳад хушрӯанд. Манам ино 150 сомоно фасони бадай. Каседа дар корай. Инам дошам хушрӯ, инам дошам хушрӯ. Тамошобинони азиз, анаи румолои парпарако ҳамаш 55 сомонӣ. Ҳар хелай. Иҷада ҳам чи ҳастай? Ламираж, барашка, чи меган ира? Стреча комбахта. Инам ино ҳамаш 55 сомон. Инами сиёҳама? И Анжеликаи чиай материалше? Ҳа, дубайский. Ини тигрша бинед чӣ хел хушрӯвакай? Ям 55 сомон. Ана ин тигрои навинкаям. То инамия? То зарда 55, усулш апаҷон. Ина то инами сетаи тигр 55 сомон. Ана ай сета исн айни тигрош. И тарафаш дубайский 65 сомон донаш. Дидед духтаро? Нархоша фаҳмидед? Кадомиш дар кор мешава? Шумо сурат гиред аз ин видеои ма. Дар WhatsApp партоем хат кашида ки ҳамеш мода маҳқул, мода ставка мекунем. Куҷоша бо нишонтием. Ина ино чандиян? Ино апаҷон 45 сомон. 45 сомон. Ина арзон шидаи духтарако. Ҳамин дуюм рияд чизе бигиран 45 сомон, а? 45 сомон. Хорошо. То ҳамиҷара 45 сомон. Ино қимат будан духтаро. Ана инош 55 сомон. Аз ино хеле шид мехаранд духтарои мо, ҳама розиай. Нағз мефурӯшанд. Баъзеҳо барои харид ки мехаранд ва ёям нағз мефурӯшанд аз ҳамин намудо. Гирбишин шай. И ҳам резинка дора, ҳам гирбишин. И намудор гирбишино шай. Ана ино дубайския, на? Ё, апаҷон 65 сомон дубайские. 65 сомон дубайский бори навинка духтарако. На, дидед? Ана ин поён чи? Не, бори 100 сомон апаҷон. Ана инош 100 сомон ласан. Ина бори навинка 100 сомон. Сурат гирифтам ада партон. Илтимос духтаракои хушрӯ, ҳар як тишама нархоша дар амиҷа гуфтагӣ ҳастам. Илтимос ҳангоме ки сурат мегиред мада мепартоед, нархоша дар хотир доред. Барои ки бисёр вақт мада сурат мепартоед, ҳами чанд сомонай гуфта мепирсанд. Ма ҳамаи ҳамино дар ёдум нест нархошон. Барои ки як рӯза баъзан мешава ки ман чанд видео нишон метиҳам. Ҳозир дар амиҷа қариб чанд румол нишон додем, 100 намуд зиёд нишон додем. Ҳар яки дар хотири ман намемонад. Барои вай бахшиш духтарако ҳангоме ки тамошо мекунен, нархоша дар хотиртон гирен. Вақте ки заказ карданӣ бошед. Иноям 100 сомон, а? Не, барои 80. Ино 80 сомон, марҳамат. Ино медонед, встреча комбахтай 80 сомон. Комбахтиш 120 сомон буда. На видеода нишон додум саршавишта. Комбахтиш 120 сомон буд. И чанд пул хушрӯча? Ина ин 100 сомонора бинен духтаро. Иҷаш диден ваяй дубайский лас 100 сомон. Анам хе кало наки хушрӯ. Ҳамино ҳа? Ина миё. Бепарпаршам ҳаст. Плас ина миноа? Бепарпараш 100 чанд буд? 110 сом бепарпаракаш, парпардоруш 100 сомон. Хулоса ҳам хеле чизо ҳастай. Ҳам хеле шарфо, ҳам хеле навинко ҳастай. Ба назар гирен. Озиҷада як чанд чизи дигарам ҳаст. Шояд ки як навори дигар баъд ояндада мекунам.